ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагитона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба саи мо рӯй, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдрон Ford Focus астае ки соли бароишаш 2014 астае ки ҳам алишӣ ҳастае, ҳам вариантҳои фурӯшӣ. соли бароишаш 2014 сол бензини холӣ аст, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикае, системаи мошин мегӯяд бениҳоят тоза. электропакет, кондитсионер, родной краска сафед, магнитофон ҳамаш кор мекунад, баллонош нав астае. мошин дар шаҳри Москва, яъне ки Россияда қарор дорад, яъне ки Московский област дар Москвада қарор дорад. нархи мошин мега 350 000 рублай бо арзон мешавад. вариантҳои алишӣ аст, ба ягон мошинои дар Тоҷикистон буда мега алиш мекунем. ягон мошиное ки боша мега соз боша алиш мекунем. мошинои 014 ё ягон дигар хел мошинам бошад, яъне ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. кадоми мега сумкате мехара бо арзонтар мекунем мега дар Москва. номерои расмияшон аст, рақамошон имо, WhatsApp ки пайваст доранд. ин мошин ая бародари тоҷики хумона мошин мегӯяд бениҳоят тоза нахаду 350 000 рубл бо муомилаи хуб дорад. маърамат дигар маълумотша аз рақамошон гирем. шумо дамагар хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, ин намхел сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависта рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ВАЗ 21010 ҳастае ки мошини молодёжни советский соли бароишаш 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.5 литр, коробкаш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 диска, 4 балонаи 60%, 1 сола ҳуҷҷат, магнитофони намхали кожни чи дорад ки намхали чихола салон намедорад, намхали чи аст дурнӯш. мошин мега дар 100 километр 10 та мега газ расход дора мега зиёдтиш кати мега мегарда, яъне ки 100 та мега мегарда 100 километр 1 литр газ кати. бензин газ ҳардаш кор мекунад. мошин нахаду хадавои кадагас баллонош 50-60%, 1 сола ҳуҷҷат дорад. нархи мошина баъдрон 16 000 сомонӣ гуфтааст ки бо муомилаи хуб танҳо дар назди капоти мошин ё ки одамони харидор боша мега ба телефон дигарша мефаҳмонанд. одамое ки намехара мега ради интерес мега барои нарх арзон кардан занг назананд. ин мошин дар душанбаи пойтахт нархаш 16 000 сомонӣ. номерашон дар поин нависагае. кадоми шумо ки мехаред маърамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Mercedes-Benz C-Class ки сечка соли бароишаш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2 литр, коробкаш механика, системаи мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. хоб мошина баъдрон суръаташ бисёр баъд ду дона суръат дошта, ҳамира пешниҳод кардем. хайбо дигар суръатоша аз худашон, яъне ки хоин мегирен. 4 та балонаи нав аст, 4 та диска, электропакет, родной краска сиёҳ, ҳамин хел, яъне ки асфальтия сиёҳ, ҳамин хел системия, ҳамин хел свет. мошин мега нахаду аст, ҳама ҷош кор мекунад. омода бинен. нархи мошина мега 40 000 сомонӣ гуфтаем, бо арзон муомилаи хубам дорад. 96 сола бензин газ ҳамаш кор мекунад. ин мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. кадоме ки шумо мехоҳед рақамошо навистагааст, аз ҳамин рақамо дигар маълумотша гирем. аз шумо хоҳиш мемонад ки лайкотон нагузоред ва имкон бошад навори моро дар WhatsApp мотон поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ВАЗ 2109 ҳастае ки соли бароишаш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш простой 1.5 литр, экономия, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега танировкаш нав будшудагӣ мега ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи марта ҳастае. 4 та диска, 4 та балонаи 80% аст, салоншам тоза. мошин мега нахаду танировкаш будшуд мега ҳуҷҷат балон, яъне ки дискамаш 100%. нархи мошина 8 000 сомонӣ гуфтаам бародарон, бо ягон сум муомила мешавад дар назди капоти мошин. ВАЗ 2109 96 сол
дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. Кадоми шумо ки мехаред маромад тамос гиред 8000 сомонӣ. шумо дар магарам хали мошинои фурӯшии майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, гомул ягон мебел чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед бародарон, телефонам бошад мемонем реклама, сурат, маълумот, адрес ҳама шароитҳои навистаму дар видеои ояндаи намехе рекламада фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон бояд тайга ҳастаи Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 6 1996 солае ки судишвориш бензини холия. Объем мотора 8 литра, коробкаш механика, состояние мошин мегӯяд бениҳоят тоза, мошин на ходу. 4 дисковой престиж, 4 уронаи 60-70%, салон тоза, мошин мегӯяд на ходу ҳастаи. Аз пеш омода бинед мегӯяд срочно аз сум дар кораи мошина мефурӯшем. мошина хай салонша аз сурати пурра нагирифтам, барои ҳамин бо як бор дига маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирем. мошин мегӯяд на ходу. нархи мошин 38 та гуфтесем бо арзон ам мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, шаҳри Бохта бародарон. кадоми шумо ки мехаред ягон маълумотша хоҳед фаҳмидан, рақамошон ва видео нависта ҳастанд, метавонед аз рақамошон дига маълумотша гирем. лайкото нагузоред ва агар имкон бошад ҳам силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки доред подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Opel Vectra A ҳастае ки соли барои 6 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш простой 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. задагӣ пӯшидагӣ надорад, родной краскаи намхели ҳастаи бародарон. мошин салонш осод аст, магнитофон чихоламаш 100%, люкам дорад, магнитофонша кор мекунад. мошин мегӯяд на ходу аст, 93 сола омода аз пеш бинен савдо када метиҳем. нархи мошин 17000 сомонӣ аст ки бо муомилаи хубам дорад. мошин 4 баллонои 50-60%, 4 диска дорад. рақамоша дар рақамои мегафон ҳастаи гаст. мошин бошад дар территорияи ёвон, нархаш 17000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. дар назди капоти мошин ба телефон савдо намешавад. кадоми шумо дӯстони азиз ки мехаред маромад дига маълумотоша аз рақамошон гирен. агар мабодо шумо дар хали мошинаи фурӯшӣ бошад барои фурӯхтан, сурат маълумот шароит кунед, мо рекламада эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи сафед бояд тайдига соли барои 6 1994 солае ки судишвориш бензини холия. объем мотораш 1.8 литра, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дисковой престиж, 4 баллонаи 60-70%, 1 сола ҳуҷҷат. мошин мегӯяд на ходу аст, омода аз пеш бинем, бо муомила мекунем. магнитофон, родной краска сафед, инам хел состояние. кадоми мошин хари аниқ бошад, мега аз пеш омода бинем, муомила мекунем. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки шаҳри Қурғонтепа. нархи мошин 32000 сомонӣ бародарон, бо муомилаи хубам дорад. кадоми тон мехарен, рақамо мегафоншо нависта аст, дига маълумотша аз ҳамин рақамо гирем. агар шумо мошин хар бошед бародарон, кадом маркаро шумо мехаред, кадом марка ба шумо дар кор аст, кадом сол аз кадом территория, мо мошинои гуфтагии шумо агар ки ёфтем ҷудо када пешкаш мекунем. дар таги видео фақат нависед кадом марка, мо албатта ҷудо када пешкаш мекунем, фақат шумо сабр кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон бояд тайга ҳастаи Opel Vectra A ҳастае ки соли барои 6 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литра простой, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 баллонои нав ҳастаи, салоншам тоза, мошин мегӯяд на ходу ҳастаи. инам хел родной краска, инам хели савза кабутай, инам хеле ки светои ходовой света бародарон. мошин мегӯяд на ходу ҳастаи, бениҳоят тоза, омода аз пеш бинед, задагӣ пӯштагӣ надорад, яъне ки чотка мошин беҳтарин состояние. нархи мошина мегӯяд 28500 сомонӣ гуфтесем, бо арзон ам мешавад. мошин хари конкретна боша мега аз пеш омода бинен, муомила када метиҳем мега соҳибшон. нархи мошин 28500 сомонӣ. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. номерошон 502 ҳаст. кадоми шумо ки харидор бошед, дига маълумоти пурра аз ҳамин рақамо. хоб дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона боз як бор такроршава гузорем ва навори моро силкаша дар WhatsApp мо подписа кунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Opel Astra F ҳастае ки дар кузови караван соли барои 6 1991 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд на ходу аст, просто хаям хели камтар мегӯяд, яъне ки чихе гум
камтар косметический кодро бардон аз як краска кадан кора мошин мега барои хазайс барои хона мега мешавад барои ягон корбор пеш бурдан мошин мега на хадо нами хел сазия набардон ҳуҷҷатам дорам мега соҳибшон неки кам мондагааст мошин мега на хадо фақат як косметический кодро хел як краска праскаш мекунен айхе матур патур ҳамаш 100% балонш насодатай кор мекунанд мошин мега нархи мошина 12000 сомонӣ гуфтесам бо арзон намо мешавад дар назди капоти мошин ин мошин бошад дар территорияи душанбе пойтахт қарор дорад кадоми шумо ки мехаред маърама дигар маълумоташа гирен мошин хай кам кор дорад ки бо арзон мешавад 91 сол Opel Caravan лайкото нагузорем ва силикаи навори моро дар WhatsApp имото чизи дорем подлиса кунем. мошини фурӯшии навбатии Сайбаатро Hyundai Starex ки соли барои 2000 соле ки сӯзфурӯш дизели абъём мотораш 2 литри коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Hyundai Starex яъне ки мошини мусофиркаш соли барои 2000 дизел абъём мотор 2 коробкаш механика 4 диска дорад 4 блонаи средняя родной краска сафед аст салон шавтодаст магнитофон электропакет скамейко ҳамаш созай хай мошина камбудиша нагуфтам ба фикр ма камбуди муки кам дошта боша барое ки мошин нархаш селиш қимат арзон аст нархи мошин 20000 сомония мега соҳибаш бо муомила арзони хубам мешавад ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад бадуни азиз кадоми шумо хай номерошон Tisela Indigo кор мекунад дигар маълумоти пураша аз ҳамин рақамҳо метавонед гирен тамошобинони сомонаи рахш таҷа брадон аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотон бозам такоша барое ки лайкотон хела суст башидагаст лайкотон нагузорен чӣ мошине ки мехоҳед дар комментари нависед мо албатта ёфтем пешкаштон мекунем агар ки наёфтем яъне ки бо ждат мекунем шумо дастгирӣ кунен фақат лайкро нагузорен силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе дорем подлисаш кунем. мошини фурӯшии навбатии Сайбаатрон Opel Astra F ки дар кузофи Caravan ки соли барои 1994 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад абъём мотораш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин родной краска мега 4 блони нав мега 80% аст яъне қариб нав салоншам тоза родной краска сафед магнитофон ҳамаш кор мекунад мошин мега нахадо хай омада аз пеш бинен бо савдо када метем нархи мошин дӯстони азиз 15000 сомонӣ аст ки бо арзон намешавад ин мошин дар ноҳияи Кони Бодом қарор дорад 15000 сомонӣ мега муомилаи хубам дорад ин мошин дар ноҳияи Кони Бодом номеро инашам Tisela аст кор мекунад кадоми шумо мехаред ягон вариант дошта бошед метавонед ки аз рақамошон дигар маълумоташа гиред маърамат занг занед. мошини фурӯшии навбатии Сайбаатрон бояд тайга аст Opel Astra F ки дар кузофи хэтчбек соли барои 1996 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад абъём мотораш простой 1.6 литри коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега срочно сум дар кора ба ин хотири мошина арзон мефурӯша мегӯяд мошин мега кузофаш тоза мега задагии пуштагӣ надорад чашкаош мега варид надорад хадавои губка кадавгӣ аста мегӯяд мошин мега 4 калпак 4 блонаи 60-70% дорад чихол салон ҳамаш тоза магнитофон мошин нахадо мегӯяд сум дар кора бо нархи арзон мефурӯша мега нархи мошин 23000 сомонӣ аст ки бо ягон сум муомила мекунем мегӯяд дар назди капоти мошин ба телефон мега савдо накунен агар ин мошини арзон агар ҳамин мошин савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо кардагин барое ки нархшам арзон ки 20000 сомонӣ 96 сол ин мошин дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад кадоми шумо дӯстони азиз мехаред рақамошо нависагааст мегафон аз ҳамин рақамҳо дигар маълумота гиред то қаъудамони харидори конкретна шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона замин квартира техника гов мол ягон телефон чизе ки набоша барои фурӯхтан сурат маълумот адресро ки мо дар видеои оянда фурӯш омада мегузорем ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.